дар рӯзи дуюми рақобатҳои мастерси маҷористон 2023 оид ба ҷудо паҳлавони шинохтаи тоҷик Беҳрӯз Хоҷазода дар вазни то 73 кило ба майдон баромад. Хоҷазода рақобатҳоро аз даври дуюм оғоз кард. рақиби аввали паҳлавони тоҷик дар мастерси маҷористон ноиб қаҳрамони ҷаҳон 2023, чемпиони Аврупо дар соли 2021 ҷудокори итолиёвӣ Мануэл Ломбардо ба ҳисоб мерафт. дар нерӯозмоии мазкур Беҳрӯз бар ин ҳарифи хеш бартарии комил дошт. дар вақти асосӣ ғолиб муайян нашуд. дар оғози дақиқаи дуюми Голден Скор паҳлавони тоҷик дар як зидди ҳамла ҳарифашро ба тахта пӯш зад ва роҳи худро ба даври сеюм ҳамвор сохт. дар даври сеюм Беҳрӯз Хоҷазода бо соҳиби майдон ҷудокори маҷористонӣ Даниэл Сегеди ба арсаи рақобат баромад. ин нерӯозмоиро паҳлавони тоҷик бисёр хуб оғоз кард ва то охир барои пирӯзӣ талош кард. ин ҳарифи хешро низ Хоҷазода бо имтиёзи иппон мағлуб намуд. дар сонияҳои аввали Голден Скор Беҳрӯз бо партофти зебо соҳиби майдонро ба замин зад ва роҳи худро ба даври чорякниҳоии мастерси маҷористон ҳамвор сохт. дар даври чорякниҳои Беҳрӯз Хоҷазода бо қаҳрамони феълии ҷаҳон ҷудокори шинохтаи шветсиягӣ Нил Стамп вориди татамӣ гардид. рақобат миёни Хоҷазода ва Нил бисёр тезу тунд ва ҷолиби диданӣ сурат гирифт. дар дақиқаи охири рақобат Хоҷазода бо иҷрои як усули зебо имтиёзи вазари кор кард ва дар идомаи ҳамин усул ҳарифи хешро дар ҳолати осайкоми нигоҳ дошт, аммо Стамп тавонист аз ин ҳолати мушкил барояд. дар сонияҳои охири рақобат паҳлавони тоҷик аз як зидди ҳамла истифода намуда вазари дуюмро ба даст овард, вале довар пас аз наворҳои такрорӣ ин имтиёзи Хоҷазодаро бекор кард. новобаста аз ин Беҳрӯз Хоҷазода бо як вазари ба даври нимниҳоии мусобиқаи мастерс ё худ устодони ҷудо баромад. пас аз шикаст додани ноиб қаҳрамони ҷаҳон Мануэл Ломбардо ва қаҳрамони феълии ҷаҳон Нил Стамп паҳлавони номвари тоҷик Беҳрӯз Хоҷазода дар вохӯрии нимниҳои мусобиқаи устодони ҷудои ҷаҳон бо Георги Терашвили гурҷӣ рақобат кард. аз оғози нерӯсанҷӣ бараллон намоён буд ки Хоҷазода бар ин ҳарифи гурҷии хеш бартарии комил дорад. рақобат барои роҳ ёфтан ба финали мастерс миёни Хоҷазода ва Терашвили гурҷӣ бештар аз 6 дақиқа идома ёфт. дар вақтҳои тиллои Хоҷазода бо ба даст овардани имтиёзи вазари ин ҳарифи хешро мағлуб кард ва ба даври ниҳоӣ баромад. акнун дар рақобати ниҳоии мусобиқаи мастерси маҷористон 2023 оид ба ҷудо ҷудокори шинохтаи тоҷик Беҳрӯз Хоҷазода бо яке аз ситораҳои ҷудои ҷаҳон Соичи Ҳашимотои ҷопонӣ нерӯ месанҷад. рақобатҳои даври ниҳоии мастерси маҷористон шоми имрӯз соати 20 ба вақти душанбе оғоз мешавад ва ҷараёни рақобатҳоро телевизиони варзиш мустақиман намоиш медиҳад.